ассалому алайкум дӯстони азиз. созен нағзен бозори корвондаем тамошобино якм дарвозаи корвон тарафи пажаркам якм дарвоза ки ворид гаштед то охира рядча биёен дасти чап ина плакат мешавад тач текстил 995 996 контейнер. имрӯза наворои мо аз анами нуқтаи савдо пешниҳоди шумо мегардад. тамошобино пастели билиёи хушрӯ доранд, комплектҳои фасон доранд, айдиолора арзон кардагианд. хулас ҳама намуди пастелни билиё пешниҳоди шумо мегардад. доставка ҳама иҷод доранд. доставка дар дохили шаҳр ройгонай, яъне доставкашон дар дохили душанбе бепулай. марамат то охира навора тамошо кунед, дигар роликорам бинен, ҳатман маъқултон мешава, барое ки борошона беҳад арзон кардагианд. тамошобинони азиз, боз ҳам пастелни билиёи фасон омадагиай аксия эълон кардагиан. нигоҳ кунед, ина хеле шапаракҳои оригинал мепурсиден. марамат ҳамаи цветош омадай дар тач текстил. нархоша чанд кардаем? 240 сомон, 4 болишташта, 4 ина ден научка дорад. 4 та наулчка дорад, 240 сомон. дигар цветошам ҳаста? Оптовиш бо арзон мешавад. касе ки бо оптови мегира арзон мешавад. духтаро дигар аз цветкошам ҳастай. марҳамат биёин бозори корвон. ина цветоша бинен чӣ хушрӯ. бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза. ҳамин якм дарвоза ки ворид гаштен то охира ряди ростакӣ биёин. тамошобино дасти чап плакатай тач текстил. марамат 995 996 контейнер. ира бинен чӣ хира цветкои хушрӯ дора. ҳамаи ҳамино 240 сомонай. бана иша ишта фасонай, иша ишта фасон кадомеша мегирен. марамат нархошон 240 сомон иштагия. иё чанд смай? ина Пастелни билиёи Джеймс Керри оригинал лента дора. Вазнаш вазбина якм сот оригинал оша. чанд пулай? Ино 300 сомон. 300 сомон. ҷеймс келиёи хушрӯ омадаи духтаро. марамат ина дар кортон бошад. фендиоям аямиай Ҳамаш ҳами сифата. ка хушрӯай духтаро. ира бинен. марамат 300 сомон. сифатҳои беҳтарин. яма ина намуд гулдорошам будай. ҳамаи ҳамино ва ин тигрша бинен духтаро чӣ хушрӯчанд. 300 сомон. мана касе да дар корай, касе бо оптови мегира, оптовиш арзон мешава. ина беҳтарин варианто 300 сомони ҷеймс келиёи оригинал духтаро касе да дар корай. рақамашон ҳаст, страничкашон атметид мекунам. бидроен бо страничкаи хичонда хабар гирен, бинен. уҷада бо сурата ушкати ҳамаш фаҳмондагай. мана доставка доранд. касоне ки имконияти омада надорен, марамат чӣ дона чӣ оптови ҳамашам доставка доранд. духтаракҳои азиз, пастелни билиёи арзон пурсиден. марҳамат ина як одамои калони хушрӯ бинен чӣ сифатҳои беҳтарин дорад. 100 сомонай. ҳам қафасончаи нигоҳ кунен, интихобиш хеле зиёдай. 100 сомонӣ. марамат биёен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза. ҳам якм дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен ряди ростакӣ. тамошобино дасти чап плакати тач текстилай. марамат 995 996 контейнер мешава. омада аз наздик бинен. касоне ки имконияти омадан надоранд, нависен, доставкатон мекунанд. ино чанданд? хушрӯай ёям 180 сомон бо одама пастелни билиё. 180 сомонай ду одамаи. тамошобино ина пахтагӣ тоза беҳад хушрӯ. материалш дар ҳақиқат ҳам хушрӯай духтаро. мана марҳамат дар кортон бошад. чанд рисункаш ҳастай. ҳамаш 180 сомонӣ. ина кушодагиша бинен. духтарониай чӣ хушрӯ. ирае аҷоиб духтарако диден. марамат шушта истифода мебарен, ҳечӣ намешава. простиншам духтарониай, пададиялникшам, навлучкошам. хулоса духтаро беҳтарин вариант бо нархи дастрас дар тач текстил. рақамашон ҳаст, бинависен, бо маълумоти бештара аз худчон пайдо кунен. духтаро ира бинен. фасон рангош бисёр ай расветкош бисёрай. шумо нависен бо суратоша мепартоен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. ина духтаро пастелни билиёи шолшоладор омадагиай. нигоҳ кунен чанд рангшаим хушрӯчаи ҳастанд ки ина диден сураташда худаш маълумай. гулош ранги 3D ам фасонай ки хабр омадагиай. Дуташ дрозака, дуташ 4 кунҷа. диден 230 сомон 4 наулчка гай. диден духтаро расветкош да гап нест. марамат барои савдо мегирен. оптовиш бо арзон мешава. ира оптовиш бо арзон мешава. духтаро барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. ина марамат ҳатман анами нуқтаи савдо омада аз наздик тамошо кунен. борошон беҳад хушрӯай. инаи савзшам бинен чӣ хушрӯай духтаро. марамат вариантҳои беҳтарин дар тач текстил. бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза.
дарвоза духтаро ам якм дарвоза ки ворид гаштен то охира рядиои ростакира биёен плакати тач текстилай дасти чапда 995 996 контейнер ана баъд инчунин крупҳои оригинали яъне мехе вишифкадор инора чанд каде Ино 280 сомон. 280 сомон 280 сомон духтаро оптовиш бо арзон мешава мана марамат дар кортон боша беҳад курпачои хушрӯ дар ҳақиқат ҳам хушрӯ буда ира бинен духтаро додамая пададялингда тоб намехӯра духтаро ҷамъ намешава марамат дар кортон боша бинависен доставкатон кунанд ира бинен чӣ хушрӯчай мана беҳтарин нархҳо кати пешниҳод кардагиян 280 сомон омадан наметонен бинависен дар равака худшон шумода доставка мекунанд Инош 220 сомон. 220 иам додамай Ҳамуш сифатай вишифка надорад, ҳамуш азами соба арзона нигоҳ кунед ира бинен хушрӯ марамат вишифка дораду майдая ана иглая ино гулан. ҳа гулай гулдораяй чӣ мегам бабочка хулоса 220 сомон сифаташ ҳамаи сифати вишифка доро Замочка дора, оригиналан ҳама. оригинал духтаро мошинада мешава бушубиша пиллагиёи хушрӯ марамат ҳамаи цветош ҳастай Яодамаш ҳам ҳастай. як одама чанд сомон Яодамаш 190. як одама 190 сомон будай диден ду одама 220 сомон рако бархатни пастелни биллион нигоҳ кунед ҳамқа цветои хушрӯ дора 15-16 расветка омадагай бархатниам қа материалш фасонай ино курпа дора на курпа доран 4 та научка, простин. ина простин 4 та наулчка курпа дора баъд ози вайшам нишон метиҳам сеткаша нишон метиҳам сумкаша маҳқултон мешава падарка бурданда як ҷода нигоҳ доштанда беҳтарин вариантай ира бинен ино бархатния материалш хушрӯй аст ки маҳқултон мешава духтаро нигоҳ кунед курпаш чиқа фасончаяй ҳамаи цветош ҳастай гуфтестам ку 15-16 расветка дора нархша чанд карден 300 сомон. 300 сомон диден нархам нархи беҳтарин шумо дар 300 сомон ҳам пастелни биллиё гӯё мегирен ҳам курпа мегирен бовар кунедам ха хушрӯчаян мана беҳтарин варианто озина цветошам нишонтон метиҳам 4 та научка дора бо ина расветкоша бинен ина сумкаша диден духтаро чихе хушрӯчай мана туҳфа мебарен барои фурӯш мегирен и цветора бо бинен қа хушрӯ бозори корвон айҷа тарафи пажарка якм дарвоза даян ами якм дарвоза ки ворид гаштен рияди ростакӣ биёен то охира плакат мешава плакати тач текстил дасти чап дая дасти чапда 995-996 контейнер ина расветкора бинен расветка бисёр дорад шумо бинависен суратоша мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен мана омада натунен доставкатон мекунанд охира бинен ройгон чихе наст духтаро диден дар 300 сомонира мехарем бо доставкара бепул шумода бурда мерасонанд ишан сайдаст натен ҳатман нависеншона пастелни биллиёи додамаи арзон мепурсанд ина марҳамат духтаро як нуқтаи савдора ма бори чандам шид тавсия метиҳам нигоҳ кунед додамои фасони хушрӯ 140 сомонай ина бинен чанд тари сумка дора бинен чихо хушрӯчай 140 сомони иҷа интихоб зиёдай духтаро шумо нависен бо суратоша мепартоян интихоб кунанд доставкатон мекунанд 140 сомон бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти ами якм дарвоза ки ворид гаштен рияди ростакӣ то охира биёен дасти чап тач текстил плакаташ ҳастай 995-996 контейнер 190 сомон пастелни биллиё 4 научка дора пададялни простин вишифка доранд чихе зур духтаро ира бинен 190 сомон да шумо пастелни биллиёи вишифкадор мегирен оптовиш бо арзона и сериша бинен қа хушрӯ марамат вариантош беҳад фасонай барои туҳфа мегирен барои фурӯш мегирен барои хитон мегирен беҳад фасонча барои фурӯш бо арзон меша духтаро ина ёдовар шавем марамат ина моделакои фасони бад нархи дастрасай духтаро барости рақамашонам мемонам бо катихчон ҳам суҳбат шавем ира бинен духтарои қа хушрӯани ё додамаяна додамои фасон 140 сомон марҳамат ина каседа дар корай аҷоибот ҳам расветкоҳош ҳам худша бинен чихе хушрӯай 140 сомон алана
марҳамат. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза даян. Ҳам якм дарвоза то охира биёен духтаро. Марҳамат. Дасти чап тач текстил плакатай 995 996 контейнер. Ана ёям новинкои фасона ё чанд ян? Фосфорне постельне белье шавида гирён мешава 160 сомон доставка бепул. Диден 160 сомон фосфорниянку нашавида гирон торикида гирон мешаванд. Беҳад хушрӯ чанд рисунка дора 160 сомон бо доставкашон ройгон. Ай тамошобинони азиз, и хеле имконият ҳар кас наметия шумода марҳамат ина омада наметонен гӯё ай бозор омадаен харидед ҳамин нарх бепул бе доставка бурда шумода дастонда месупуранд. Марҳамат рақамашон ҳаст дар рӯи экран бинависен бо маълумоти бештара аз худшон пайдо кунен. این 6 تا خشرو ای بروشون این 6 تا خشرو نگاه کنید سونکوش هر خلای ای 140 سومون سر میشه تو 160 سومونه بعد ایناش چند سمه Пасине блё вега оригинал 3D глошон 190 сомон. اینا 190 سومون وگای оригинали 3D глора бинен зинда ая рабин ҳам харисунка бисёр доранд духтаро дар як навор ҷо намешава хубтарш ки нависен суратоша партоян то на ё ки ба ҳазур биёен ай пеш тамошо карда харидорӣ кунен. Мана беҳтарин вариантҳо бо нархи дастрас дар тач текстил. Ай шаҳр берун бошан то таксиошно мебарем доставка мекунем. ба такси тахтон шумша метен духтаро дури душанбе бошад ройгон. Элон духтарако аз акция қафо намонед 5 килога аҷилои фасон акция шудагай нигоҳ кунен чӣ хушрӯи рисункошон 5 килояй беҳад фасончан 300 сомон. Марҳамат ина беҳад вариантҳои хушрӯ бисёр доранд. каседа дар корай марҳамат муроҷиат кунен даравакак доставкатон мекунанд 300 сомон доставкашон бо бепулай тамошобидон медонен беҳтарин вариант. Ина марҳамат кушодагиша нишон метиҳем додамая додамаи калони хушрӯ марҳамат биненда 5 килояй нархаш 300 сомон. Ина бинен иҷада биненда чихои вариант бисёрай бозори Корвон айҷа ин туҳфа бурдандам беҳтарин туҳфа мешава ё барои савдо мегирен барои худтон мегирен мана шушта истифода мебарен чанд соли ҳичи намешава. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ҳамин якм дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен реҷи ростакӣ дасти чап тач текстил плакаташ ҳастай 995 996 контейнер. Баъд инчунин нигоҳ кунед ина хеле пастелни билёрам арзон кардан. Ино чанд 180 сомон ласиян чорна олчка дора просим подадян ба замочкатян хушрӯа духтароира бинен 180 сомон бо ин цветоша бинен чихо фасон. Шумо агар наворда натонен дида шумо нависен суратоша мепартоян ба ҳазур аз цветкоша интихоб кунен доставкатон мекунанд доставкашон бо ройгонай. Марҳамат и 6 та хушрӯай и 6 та хушрӯ моделои фасон моделои арзон дар тач текстил шумора интизорай. Ва духтаро грандиозный акция рафтестай пастелни билёи бамбуки кӯдаконада ҳамиқа хушрӯчаян мана марҳамат 250 сомон бидан ҳози нархошона 150 сомон кардаган. Ира бинен чӣ хуб фасонай марҳамат духтарона писарона ҳама намудуш ҳастай тонки бамбукай аҷоибот простин дора чӣ дора простин дора пододялник як дона олчка якта наолчка простин пододялник беҳад хушрӯ ба ҳазур ба духтаротон ки бамбука мешава ки рӯшонда ҳами пододялник шахча то қапшонанд беҳад хушрӯча марҳамат риваёша бинен рисункоша биден ина мултиажни барои кӯдако ҳам бачагонаш ҳастай ҳам духтаронаш ҳастай беҳадам фасон арзон ана и цвечам хушрӯ будая и зарчи персонажай ира бинен ва духтаро и 6 та хушрӯ и 6 та хушрӯ мана бачагиёшам человек пауку дигару дигари тачкиву ҳамаш ҳастай нархошон 150 сомон ина ира бисёр кӯдако тамошо мекунанд ина беҳад хушрӯ ва духтаро бовар кунен арзонай даравакак заказ кунен доставкатон бикунанд. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ҳамин якм дарвозара то охира бидроен тамошобино амурият ростаки то охира биёен дасти чапда плакатай плакати тач текстил 995 996 контейнер рақамошонам мемонам ва дидед 150 сомон да шумо ам хел пастели билёи фасон мехарем бо бепул шумо да доставка мекунанд агар ки хитон омада натонен леки биёенда махултон мешава оптун барои аруса бигиран ай 10 та зиёд бо арзон мекунад
дигар чизоша касоне ки оптови анами пастели билё арӯсона мегиранд ҳамаш бо арзон мешава духтаро ё чи оптовиш арзон мешаи ая 150 сум бо арзон меша чӣ хел нағз ина марамат барои савдо интернет магазинно духтарако варианти зурай биёен бо нархи оптови харидорӣ кунен духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен бори нав омадаи крупои фасони пилагӣ марҳамат оригиналошая бори гуанҷу сифатҳои беҳтаринаш омадагиай марамат як одама ду одама дорен чанд пулиам Я одамаш 190 сом, до одамаш 220 сом. як одама 190 ду одама 220 сомон доставкаш ройгон духтаро марҳамат беҳад хушрӯ ягон тишанишон тиен беҳад хушрӯ вай сифаташ беҳтаринай вай ана назамочкая ина нигоҳ кунен духтаро чихел хушрӯ сабука гарм мегира марҳамат каседа дар хӯрай духтаро муроҷиат кунен даррав ина пилаи тозая даррав акак доставкатон мекунанд бозори Корвон якум дарвоза тарафи пажарка якум дарвоза ина вайошондай диден сеткошондай якум дарвоза тарафи пажарка духтаро то охира биёен ами ряди ростаки якум дарвозара охиронда дасти чап мегарден плакати тач текстилай тамошобино 995 996 контейнер даяй неки агар омада натонен бинависен хучон доставкатон мекунанд доставкашон ройгонай бепул доставкатон мекунанд